салом занҳо ва хоҳрони азиз, умедворам ки хубу тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам ки оид якчанд витаминҳое ки барои организми инсон зарур ҳастанд, хусусан барои организми занҳо лозим ва зарур мебошанд, ба шумо маълумот диҳам. норасоии витаминҳо дар занҳо нисбат ба мардҳо зиёдтар дида мешавад, хусусан дар фасли тирамоҳ ё ин ки баъд аз таваллуд дар занҳо бениҳоят кам шудани витаминҳо дар организмашон мушоҳида мешавад. аз ҳамин рӯ бояд ҳар як зан истифодаи витаминҳоро фаромӯш накунад, то ки саломатии худро нақстар нигоҳ дорад. Якум витамини зарурӣ барои организми инсон, хусусан барои организми зан, ин витамин Д мебошад. Витамин Д на танҳо устухонҳоро бақувват мекунад, инчунин метавонад ки ҳолати мушакҳои шуморо беҳтар кунад, мушакҳоро бақувват кунад, кори системаи асабро беҳтар кунад, ҳатто ба узвҳои занона фоидаи худашро расонад. оиди хусусиятҳои фоиданокии витамини Д дар канали мо аллакай навор аст. Ман ссилкашро дар зери ин навор мегузорам, то ки шумо пурра дар бораи витамини Д маълумот бигиред. витамини Дро бояд ҳар як зан новобаста аз фасли сол профилактическая доза истифода барад. ҳатто дар вақти ҳомиладорӣ истифодаи витамини Д зарур аст, чунки барои нағз инкишоф ёфтани кӯдак фоида дорад. дуюм витамини зарурӣ ин фоливая кислота мебошад. чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, барои тайёрӣ ба ҳомиладорӣ фоливая кислота бениҳоят зарур аст, чунки саломатии занро беҳтар мекунад, кори узвҳои занонаро беҳтар мекунад, сифати овуляцияро нағз мекунад, сифати тухмҳуҷайраро нағз мекунад. дар вақти ҳомиладорӣ бошад барои нағз инкишоф ёфтани кӯдак бениҳоят зарур аст. оиди фоливая кислота низ дар канали мо навор ҳаст. шумо метавонед ки дар омада тамошо кунед, маълумоти пурра оиди фоливая кислота бигиред. сеюм ин витамин не ин микроэлемент, яъне магний. магний ба организми инсон низ бениҳоят фоидаи зиёд дорад. асабро ором мекунад, ба системаи дилу рагҳо фоидаи зиёде мебахшад, яъне барои дил низ фоида дорад. шахсоне ки аз кашидани мушакҳо, дар худа мо бисёриҳо мегӯянд ки аз раг кашидани пойҳо ва дастҳо азият мекашанд, метавонанд ки магний истифода баранд, чунки магний ҳамин раг кашиданро бартараф мекунад. инчунин дар ҳомиладорон бисёртар раг кашидани пойҳояшон дида мешавад ки аз норасоии магний шаҳодат медиҳад. аз ҳамин рӯ ҳангоме ки шумо мушоҳида мекунед ки пойҳаятон раг мекашад, мушакҳо дард мекунад, метавонед ки аз магний истифода баред. магний бошад бисёртар дар таркиби донаи каду, донаи зағир, гандум, шир, маҳсулотҳои гӯштӣ мавҷуд мебошад. чорум ин омега 3. чӣ хеле ки бисёриҳо бо дигар ном онро медонанд, омега 3. омега 3 ин ба гурӯҳи равғанҳо дохил мешавад. ба организми инсон, навобаста ба организми зан ва мард, бениҳоят фоидаи зиёде дорад. хотираро мустаҳкам мекунад, яъне памятро нағз мекунад, кори системаи асабро беҳтар мекунад, кори системаи дилу рагҳоро беҳтар мекунад, холестеринро дар хун кам мекунад, ба кори узвҳои занона низ фоидаи зиёде мерасонад. омега 3 бисёртар дар таркиби моҳиҳои серавған вуҷуд дорад. аз ҳамин рӯ агар шумо дар хӯрокҳои худ моҳиҳоро илова кунед, бениҳоят нағз мешавад ва ба организми худ фоидаи зиёде шумо мерасонед. ва ниҳоят панҷум ин цинк, яъне микроэлементи цинк ба организми инсон бениҳоят фоидаи зиёде дорад. ҳам ба организми мард, ҳам ба организми зан фоидаи худро мерасонад. барои мардҳо бошад, барои ғадуди простата, барои беҳтар кардани качествои сперматозоидҳо, яъне сифати сперматозоидҳо фоида мерасонад. барои занҳо бошад, сифати нохунҳоро беҳтар мекунад, сифати мӯи сарро беҳтар мекунад, резондани мӯйҳоро кам мекунад. барои беҳтар кардани кори узвҳои занона, яъне барои беҳтар кардани кори бачадон ва тухмдонҳо фоидаи зиёде мерасонад. дар кадом маҳсулотҳо бисёртар цинк дида мешавад? бисёртар дар гӯшт, ҷигар, морепродукте, яъне маҳсулотҳои баҳрӣ, ҳама намуди моҳиҳо, кабудиҳо ва донагиҳо ба монанди нахут, бодом, писта, чормағз ва дигару дигарҳо. агар ки шумо ҳамарӯза аз меваю сабзавотҳо бисёр истифода баред, яъне тарзи ҳаёти солим дошта бошед, дар хӯрокҳои худ морепродукте, яъне маҳсулотҳои баҳрӣ бисёртар бошад, шарт нест ки аз ҳамин намуди витаминҳои номбаршуда шумо истифода баред. вале агар шумо тарзи ҳаёти солим набаред, хӯрокҳои хамирӣ, равғанӣ бисёртар истифода баред, хубтараш мешавад ки аз ҳамин намуди витаминҳо истифода баред, то ки саломатии худро беҳтар кунед. ё ин ки агар дар шумо ягон хел шикоятҳо дида шавад, ба монанди раг кашидани пойҳо, асабонӣ шудан, дарди буғумҳо, метавонед ки аз чунин витаминҳо танҳо бо тавсияи духтур истифода баред. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.